салом арз мекунам тамошобинони азиз. Ин дарс дар бораи тарзи ҷустуҷӯи иттилооти муайян дар матн ва тарзи иваз намудани калима дар дохили матн дидаем барои ин ду компоненти хуб аст, ду функсия хуб аст, яъне имкониятҳои хуб аст, яке найти, дигари заминӣ, ки аз ин мо ҳангоми истифода бурдан метавонем кори худро осон кунем. дар омади аввал дидаем барои найти. барои фаъол кардани найти кифоя аст нишонаи мушро ба болоён пахш намоем ё аз комбинатсияи тугмаҳои Ctrl F истифода барем. пас аз пахши тугмаҳои Ctrl F дар қисмати чап равзанаи навигатсия намудор мегардад ва дар майдони ҷустуҷӯ мо бояд ягон калимаро ворид намоем. фарз кардем мо ягон калимаро менависем бод ва дар натиҷа чанд сатре ки тааллуқ дорад бо бод дар ин ҷо ба он пешниҳод мекунам. ё ин ки дигар калима, яъне се сатр умуман дорои калимаи ёд аст. инро метавон дар шакли загалов сархат, лекин дар ин ҷо мо сархат надорем. боз агар шумораи саҳифаҳо зиёд бошад, ҳар як ин калимаро метавон мушоҳида кард ки дар кадом дар ҳолати шумораи саҳифаҳо зиёд бошад, ин калимаро метавон мушоҳида кард дар кадом саҳифаҳо ҷойгир шудаанд, ё ин ки дар маҷмӯъ дар натиҷа, яъне результате даромада яку якбора ба онҳо қадам зад. кифоя аст пахш кунем тамом. ҳамин тариқ дилхо иттилоотро шумо метавонед ба зудӣ дастрас кунед аз майдони ҷустуҷӯ. функсия заминӣ. барои фаъол намудани он кифоя аст нишонаи мушро ба болои он барем ё ин комбинатсияи тугмаҳои Ctrl H-ро пахш намоем. равзанаи хурдакаки он дар рӯи экран намудор мегардад, ки дорои ду сатр аст, яке сатри найтӣ ва дигаре сатри заминӣ нам. сатри найтӣ ба шумо имконият медиҳад ҳарфи ғалат ё ин ки калимае ки ғалат мешуморед иваз кунед ба калимаи дуруст. масалан дар ин ҷо калимаи мафҳуми ҳарфи ҳ зери аломат қарор гирифтааст, яъне барои мо ин хондани боб нест. мо мехоҳем дар матн ин аломатро ҷустуҷӯ кунем. барои он ки ҳар дафъа ҳар як аломатро дар алоҳидагӣ иваз накунем, дар ҷои найтӣ мегузорем ин аломатро ва иваз мекунем ба чӣ, яъне ба ҳарфи ҳ. агар ки мо айни ҳол заминӣ фишо кунем, яку якбора дар куҷое ки ҳамин ҳарф ё ки ҳамин аломат ҷойгир аст иваз мешавад. ҳарфҳои хурду калон новобаста. барои ҳамин хел ҳолат рух надиҳад, то ин ки ҳарфҳои калон тағйир наёбад ба ҳарфи хурд, мо пахш мекунем тугмаи больше ва интихоб мекунем учитывать регистр. учитывать регистр маънои онро дорад ки агар аломат бо ҳарфи хурд навишта шуда бошад, бо ҳарфи хурд табдил меёбад. агар ҳамин аломат бо ҳарфи калон иваз карданӣ шуда бошад, ҳама бо ҳарфи калон иваз мешавад. хоб ҳамин хел мо заминид мекунем, метавонем якто назар карда ё ин ки яку якбора заминид фишо, ки дар натиҷа шумораи ҳарфҳо ё ин ки аломатҳои иваз шуда дар ин ҷо ба шумо пешниҳод мегардад. яъне дар куҷое ки ҳамин аломат буд бо ҳарфи ҳ иваз шуд. хоб дар ҳоле ки фарз кардем шумо мехоҳед худи ягон калимаро тағйирот дароред, яъне калимаи телекоммуникатсионӣ, яъне дар худи калима ягон тағйирот дароред. мехоҳед калимаи телекоммуникатсиониро бо калимаи телекоммуникатсия иваз кунед. шумо ба ин нобат мегиред учитывать регистр, яъне танҳо навиштаҷот ё ин ки калимае ки бо ҳарфи хурд аст вай, ва дуюм только слово целиком, танҳо калимае ки ба ҳамин монанд аст иваз карда мешавад ва дар натиҷа чӣ қадаре ки дарёфт кунад ва иваз мекунад. айни ҳол мо ин корро намекунем. хоб функсияҳои дигар чӣ вазифаро иҷро мекунад? хоб учитывать регистрро фаҳмидем. ба ин нобат мегирад ҳарфи калон ё хурд буданро. только слово целиком, яъне агар ҳамон калима аниқ ҳамин хел бошад, баъд иваз мекунад. қисми калима ё ин ки
як қисми решаи он ба ҳамин монанд бошад иваз намекунад. подстановочный знаки ин маъноро дорад ки ягон аломат ба мисли фарз кардем аломати калон ва ягон аломати дигарро мегузоред. ҳаминро дар назар дорад ки инро қабул намуда бар ивази фарз кардем ёвон навиштанӣ бошед менависед ёвон, дар ҳоле ки ҳарфи ё набошад ҳарфи е бошад евон навиштагӣ бошад вай байнобат мегирад, яъне иваз мекунад ба калимаи ёвон евонро. ин дар забони русӣ дар кор мешавад, дар ҳоле ки дар бисёр маврид ҳарфи ё наменависанду е холӣ дар ҷои вай менависанд. произносится как, яъне чӣ гунае ки талаффуз мешавад, ин на он қадар муҳим аст. все слова формы ин маъноро дорад ки чӣ гунае ки ҳамин калима навишта шудааст, ин калимае ки шумо интихоб кардед ба ҳамон монанд интихоб мешавад. қисми аз ҳама муҳим направление ин муаррифгари он аст ки ҳамин тағйиротҳое ки мехоҳед дароред қадам ба пеш карда равад ё ин ки ба қафо ё ин ки дар умум худатон интихоб мекунед инро. хоб ҳамин тариқ яъне функсияи заминитро метавонед истифода баред. ин қисмати муҳим. хоб неучите знаки препинания ин маъноро дорад ки аломатҳоро байнобат нагирад, фосиларо байнобат нагирад. бандҳои суффикс ва префикс. суффикс ин аз нуқтаи назари грамматикӣ яъне or или префикс бошад барои для фо, яъне ҳаминҳоро байнобат гирад ё не гуфта интихоб мекунед. боз дар ин ҷо метавонед форматҳои мухталифро аз рӯи шрифташ, яъне ҳамин шрифт айнан бошад баъд гуфта, аз рӯи абзац, аз рӯи рамка, стил, аз рӯи ранг, яъне чӣ гунае ки ҳамон калимаи шумо интихоб мекунед, дар асоси ҳамон инҳоро интихоб намуда метавонед ҷустуҷӯ кунед дар матн. аслан ин амалҳо бо матни калон ҳангоми сарукор гирифтан лозим мешавад. специалим шумо метавонед фарз кардем аломати абзацро намедонед ё ин гузошта наметавонед интихоб кунед, яъне абзацро метавонед иваз кунед ба пробел. ҳамин хел дар ҷумла дар ҷое ки абзац аст ба пробел табдил меёбад. ё ин фарз кардем дар ҷумла дар ҷое ки тиреи дароз аст метавон ба ягон аломати дигар иваз кард ё ки дигар. ҳамин буд функсияи найти ва заминит. ташаккур ба диққататон. подписатсия кунед, яъне обуна шавед, лайк монед. дастгирии шумо пешрафти кори мо. якҷаҳон ташаккур.